салом алейкум ба ҳама бародаро. Як проекти нав кардагӣ мо бачакои мо мераванд дар раҳ интервю мегиранд ва мамнуние мо мегум ман тамошо мекунам, яъне ки ё дар нақши чашми ман мераванд ва агар ин проект шумода маъқул шава мо дамира давом медиҳем, не ки ба ҳар сурат якмин бора мо ошибка бисёр агем сахт судид кардан дар кор нест ва хотиррасонтон мекунем ки силкаи спонсори мо дар поёни видео айноми дазл дар комментария закрепид ки ҳатман дастгирии шумо мода дар корай мерем тамошо мекунем ки чӣ хеле мешава ба фикри ман интереснее. Агар шумода маъқул боша фикротонро бинависем, мо хеле программаомона бисёртар кардан бигирем. Шон МС, куда трекой пешнаш махала его зубинаш? Это был из Беларуси, рэпер Серега. А из Шона, Шон я Шона масада, сенсор шахты сай. Кадом рэпера гуш мекунем бисё? Степа. Степа. Вот так. Как? Махкул нестай шо? Не. Кадом рэпера гуш мекунем шо? Шон МС. شما کمی شون امسیره گوش میکنین ترکش مخفول تونه هر سایت ترکوی بامانی دوره مخفول های مسادی Балан. دابوره قانون خیلی چی نباشه مثلا باشه که فایده آور باشه که مدام میده که تحصیل برسونه مقصد شما در شون پیشینه در کنه شون حضوره اگه شون اگه همون شون یا شون مسادی سنسور شخصی سای Неужели мы онқа першидагӣ бошем? چرا که بخونه مثلا ترکوی ناو باشه چرا اصلا میگن غریبی بخونه غریبی و ناو دابوره مادر دابوره پدر بخونه مثلا همون باشه نه بسیار دامون هست که میگن که شون ترکای اولش زوره ترکای حضورش بزر و دیگه چی نه خودم هر خیلی معنی رو میفهمم هست آدمی که معنی رو ابتدی نمیفهمه شما همین شون امسی در 2019 چیش داده خیلی ترک بود ترکی مثلا ناو شده دابوره غریبی دابوره پدر شده Даже дар дуруни ватан мо репои ғарибӣ интизорам. Гап неста шербача иншоалло. Салом алейкум. Шумо чи шаром чикора ка? Рэп гуш мекунед ка? Кадом рэпера гуш мекунед? بیشتره اتای بختیار بخشته چور بخشته چرا گوش میکنی؟ درباره بخشته چور چی گفتن یکا؟ همه سرودوی بسیار بامانی دارم شما قید کردنی هستم که سرودهای بامانی مخصوصا سرودی پدرشون که بسیار یک سرودی بابا آزمون است و در بامانی رپرها بیشتر کسی گوش درباره دیگر رپرها چی گفتن؟ مقصد شون امسی من گفتنی هستم که دیگر رپرها هم باید درباره سخنهای بلند باوران درباره مادر، درباره وطن، درباره پدر و در Ака нигоҳ мебарем шон эмсира чӣ хеле репер медонӣ ака чӣ хеле репер меҳисобӣ شون امسی را که چه رپر میتونی؟ баъде ки мега стопшки рости гап да кадр ғалтидагӣ нест, яъне ки бачаҳо мара гуфтагин ки баъди стоп кардан и пасан касе буд айман шикоят кард ба хотире ки кадом вақте санъаткор буда дует гуфтагӣ буда ма қачиш нахонда будам намедонам ами ҳисоб ами одам мара шу медидай. کدام را پرو را گوش میکنی؟ شون امسی را گوش میکنی؟ همین شون امسی تو ترکای پیشنش مخلا یا بازدینش؟ بازدینش اولش مخلا بود اولش مخلا بود دیگر رنگ اولش نکنه فقط همین چیزی که همین سویازه بکنه дидем трекои ҳозираи ман ҳамсоза бисёр мега ки шони аввала зубуне ки боас одамое ки ай шони аввала да трекои шони ҳозираи состар гӯш мекунанд лайк мужик мисол шумо ро бурад дарбораи кадом тема шон эмсире бухона ки шумо да бисёр таъсирбахш бошад дарбораи ғарибӣ фақат тамом ҳазор аҳвол вақте ки рептижи программа кард ки реперо ғариборо истифода мебаранд не бародар ай рептижи агар кормандо тамошо дошта бошен даже дар дуруни ватан бачаҳако ай ман репи ғарибӣ талаб мекунам бал ман чӣ репи ғарибӣ нахонам ман чӣ дарбораи қадар шербачаи ғариб нахонам хитон хулосатона бирорем. салом алейкум шумо бачаҳо реп гӯш мекунед? кадом репера гӯш мекунед бисёр? Степа молодец, поколение на уже хама аллакай мухлиси Степа шеста хантаб за Степа шербача бапеш. Добра Степа чӣ гуфтани? Анаю ки репери зура хай шабуш мекунем.
дар бораи дигар реперо мисол дар бораи Шон МС чӣ? Шон МС мешиносем? Шон МС чӣ? мо намедонам ин ҳами гудака ки майдаке ки ман дар ҳаётам надидамш чӣ бадиш кардам ки маъқулш нестам. Барои чӣ? Дамахун тида чӣ? Ягон мехали репи наваста да шон. Мекана ягон репи нав. Не, ту ҳозира гӯш кардаг нести репоишона? Не. Маъқулат нестай шон? Не. Барои чӣ? Тида маъқул нест. Тамом раҳмат. ё пацанои поколения батлай нухай мутаассифона ичиз донистан мада хуба ки ман уже кори кардестам ки мухлисо майда содистам натури хитон бинен. Как балан гап занем бародаро бо Содир хубем бачо? Наша шукр. Номи худо чӣ ака? Халим. Номи худо Маҳмудҷон. Ако шумо рэп гӯш мекунед? Боли муни. Кадом рэперро гӯш мекунед ака? Ҳам в основном ма абадара гӯш мекунам. Абада оилам дар репити сағира оилам мухлисот гӯшт мекунам. Диди ма тоқа мухлисои хума не мухлисои тарам ҷудо кардагим даимо байн. Дар бораи абада чӣ гуфтани ака? Нормал аха ҳам вақт соз мебуд. Камтар мебурора. Камтар мебурора? Шон МС рам хай соз дара. Мақсад дар бораи на Шон МС дар бораи Шон МС чӣ гуфтани ака? Чӣ хел рэп мехонам, мисол шурӯъ мехонам, безеб мехонам? Хай ҳунар дора. Хеле да маъқул ҳаст ё не ҳами Шон МС? гӯш мекунед трекаш? Аха текст меган мазмунуш бисёр айда. Раҳмат бораи ин қадар шабратам ки текстомам хайрият сипасат мекардай. Текстаи пешинаашам гӯш кардаги ака? Пешинаш намефура ростига ҳами. Ина бо як одам дига оправдат кард ки Шони аввала систарак будак текстош. Ҳозира хел ҳами дар бораи зиндагӣ мехонам студентҳо мо худ мо ғарибӣ да мехонем шаҳри Воронежда. Ҳами хай уҷа ҳам хеле чизора гӯш мекунам. Мақсад трекҳои ҳозираш хеле да мефурам ака? ҳамин соли 2019 ака Шон МС чӣ аҷда доред худ? Чӣ хеле трекҳо бояд бихонам? Хай барои ғарибиҳо бихонам бо худ. Бисёр барои ғарибиҳо? Дидем бачако опять репи ғарибӣ дар дуруни ватан айман талаб кардестам. Студентҳои ғариб ё тоқа ғарибо? Студентҳо ғарибо чуане бечоро дар азоба нохи мераванд уҷа кор мекунанд. Я сум явай мекунам. Студентам барои чӣ мера ки як илми пухта бигирам биём инҷа соҳиб як чӣ бишам охӯрем. Значит темои ҳами ғарибӣ бисёр кунанд шумо нафисед? Ха ку нашод зиндагирам хона меша чуане ҳами яхи одам хича дар реп меовада ҳами гӯш мекуна ягон чаймо меовада худаш ахе баъд гап нест брат. ҳазор раҳмат. Хиз бародар номи чӣ буд? Маҳмуд. Хитам реп гӯш мекунӣ бародар? Кадом реперро хиз гӯш мекунӣ? бисёр ман Шон МС-ро баъд Айзик ҳа? Мисол дар бораи Айзик чӣ гуфтанӣ? аввал бисёр фикр мекунам. баъд бисёр гӯш мекунам чира Шон МС-ро. Шон МС. Дар бораи Шон МС чӣ гуфтанӣ? гуфтам акаун ғарибура репот бисёр хеле дар трекҳои пешинааш маъқула ё ҳозирааш? трекҳои пешинаш акаун гӯш мекардам ҳозираш хеле хуб. Хеле хуб. Раҳмат брат барои комментарияи хубат. Значит ба ҳамин стил рафтам мегирам? Хеле така дар ҳамин соли 2019 ҳамин Шон МС чӣ аҷда дорӣ? Чӣ хеле трекҳо бихонам? трекҳои ғарибӣ. Фақат ғарибӣ хитам. Гап нест бародар. ҳамун суда хондагием ака моро ҳамун суда кардем. ғарибия бисёр кумед. Гап нест бародар. ҳазор раҳмат. Ман долженам ки хотири сухани инаи қадар бачакое ки фақат ғарибӣ талаб кардестанд ман бисёртар кун трекҳои ғарибӣ ман долженам просто. Нравился Серега. Помните, был из Беларуси рэпер Серега? А из Таджикистана? Черный бумер пел. Черный бумер. А из Таджикистана? С Таджикистана я не знаю. Я один раз видела. Они не рэп делали, а вот это как называется? Вот так. Пикбокс или? Пикбокс. Ягон рэпери тоҷика гӯш кардаги нестем? Не, ну я слушала, но что-то они мне не очень нравятся. Поколение рэперое ки ҳамин видеоро тамошо кардем дидестем ки одамои калонсоли ҷомеаи мо дар репи маву шумо дар кор нестанд. Серёгаву Черный бумер дигар тарафҳоро мегӯяд. Ба ҳамин хотир давай ҳараката сахттар кунем, репа пештар барем. Кадом рэпер ягон бор дар гӯштон расидаги? Ну я фамилии, честно говоря, не помню. Имя тоже не помню. Не, ну как это? Ну вообще шумо дар рэп маъқулат?
Да, ну ничего, нормальный рэп. Ну там же, видите, как соединение есть рэпа и такой обычной песни. Идет обычная песня, а потом кто-то еще рэп там поет. Предположим, такая же тоже совместная. агар рэперои тоҷики мо ба тарзи русӣ рэп хона шумо гӯш мекунед? Да. афсус ки мо вақт шуда дар мактаб забони русиро нахондам. Агар ин холашколи мумкини маро гӯш мекард. Сази хубен. Бардор рэп гӯш мекунед? Бале. Масалан, кадом рэпера гӯш мекунед? Шонем Си, Бахайсту, Чора, Монейтив. Шонем Си. Монейтив, Дензел Кей. зур. Ай масалан дар бораи Шонем Си шумо чӣ гуфтанед? Масалан Шонем Сиро мешносед, хуб мешносед, рэпоша гӯш кардагем. Ҳаминро шумо чӣ хел рэпер медонед? Мақсад рэп пересозай, темош треки у него хорошие, но если он будет делать треки на русском, это зайдет всему городу, всем понравится, если он будет делать треки на русском. баъди гапи ҳамин пацанаке ки айма майдаи мара насиҳат дорам, ман ҳатман мерам забони русӣ мехонам, нашид. Молодец, гап неста. Ҳазор раҳмат бародар, барори кор. Рӯи сафед. Салом алейкум. Салом алейкум. Салом алейкум. Шумо хайр. Номи шумо чӣ аст? Номи худо? Абдулазиз. Абдулазиз. Шумо рэп гӯш мекунед нако? Хай кам гӯш мекунем батаре. Кадом рэпероро гӯш мекунед? Рэпероро бисёр гӯш мекунем, Шонем Сиро гӯш мекунем, Навика гӯш мекунем, баи Ралика бисёр гӯш мекунем. Ту дар бораи ҳамин Шонем Си чӣ гуфтанӣ? Дар бораи Шонем Си ҳеҷ гап надорам, рости гап ҳамин Ралика рэпоша бисёр гӯш мекунем. Ралика гӯш мекунед? Дар бораи Ралик чӣ гуфтанӣ? Ҳеҷ тенҷа хай мехонам. Ҳам хел давом додам бигирам. Хай давом додам гиран иштияга. Ай рэпои Шона гӯш намекунӣ? Рэпои Шона гӯш мекунем, ягон ғарибиша гӯш мекунем, ягон дар бораи падар хондагиша бисёр гӯш мекунем. ман магарам дигар фақат ғарибӣ ва ҳаёти ва падар бихонам, баро ки тоқ ҳамаро ҳамин темома гӯш мекардиян тамом. Трекои пешинаишон шумо дамақ қилед, трекои ҳозираш. Трекои ҳозираш. Ҳозираш, а? ҳозира пеш бисёр ки мехонд ози ғарибӣ бисёр мехонад, дар бораи падар модар мехонад, дар бораи студентҳо мехонад, хай мақбул ай дар. Ҳамин соли 2019 будета шунем чӣ ажда буд? Ҳичира. Яъни чӣ пешра чӣ трек бихонам мақсад? Ай Шонем Си ягон чира эралик рэпои ҳамин ғарибӣ бисёр. Рэпои ғарибӣ. Тамом бачаҳо, ҳазор раҳмат. Гап нест.